беш аз 180 шаҳрванди тоҷикистон шаби гузашта тавассути парвози махсуси ширкати Somon Air аз Москав ба Кӯлоб расиданд. мақомот мегӯяд ки ин мусофирон 14 рӯзро дар карантин сипарӣ хоҳанд кард. шумораи зиёде аз ин мусофирон чанд рӯз дар фурудгоҳҳои Москав банд монда буданд ва шикоят доштанд ки мақомот ба вазъи онҳо таваҷҷӯҳ надорад. ба гуфтаи масъулини раёсати тандурустӣ дар минтақаи Кӯлоб, ин мусофирон аз минтақаҳои мухталифи Тоҷикистон ҳастанд. 182 нафар дар фурудгоҳ қабул карданд. аз 182 нафар 151 нафараш интиқол дода шуд ба беморхонаи вилояти ба номи Бори Воҳидов шаҳри Бухтар ва 31 нафари дигар дар беморхонаи сурати шаҳри Кӯлоб бистарӣ гардондем. хоб ҳангоми воридшавӣ дар беморон дар қисмати камаш ҳароратбаранди 37-37 муайян шуд ва мо онҳоро айни замон дар беморхона бистарӣ кардем ва субҳгоҳ дар ягумтае ки ба реҷаи карантинӣ гирифтем, дар ягумташ ҳароратбарандӣ мушоҳида нашудааст. айни замон ҳолат хуб аст, таҳти назорати духтурон қарор доранд. интиқоли ин афрод тавассути парвози махсуси Somon Air дар ҳоле сурат мегирад ки ин муҳоҷирон қаблан шикоят доштанд ки бо қатъ шудани парвозҳо ба Тоҷикистон онҳо дар фурудгоҳҳои Москав дармондаанд. муҳоҷирон бо ирсоли чанд навор ба радиои Озодӣ гуфта буданд ки дар фурудгоҳ вазъашон хело бад аст ва қариб 5 рӯз дар рӯи фарш хобидаанд. шикояти дигари муҳоҷирон ин буд ки мақомоти тоҷик ба вазъи онҳо таваҷҷӯҳ надорад.